салом алейкум духтаро, хушомаде ҳама касға ба канали мо, меҳмонҳои навшумам ҳама каса хушомаде. Кадоми канали мо мебия марҳамат маҳқул боша тамошо кунна, лайк, комментария обязательно. Ай шумо ҳеч намерава, ягон сум намерава, я лайк бепулай, комментария бепулай. Раҳмат барои суханҳои хубтон. Кадоми даки маҳқул набоша, марҳамат тамошо нака, ин маҷбуриам нестай духтаро. Иҷо боша духтаро, Фатири Кадкад кардам. Бегада Шакароб мекунем гуфтум. Немхам чиза тайёр кардам, ҳозир насиб боша. Шакароба меғавҷем. Як шакароби чакагия беҳад ман нағз мебинам. Раҳмат ба ҳар яки шумо чунин суханҳои хуб гуфтен. Раҳмат ки бо мо ҳастед, дастгирӣ мекунед, дастгири шумо пешравимо мебошад. Шумо ҳар як комментария менависед, ҳар лайк мемонед, гуфти гапҳо тамошо мекунед, просмотрро мегиред. Қадар ман ҳавасманд мешам. Мегӯм чихел видеои ма просмотр бисёр гирифта. Якбора шавқманд мешам. Мегӯм тез видео кунам духтаро. Тамошо кунӣ бепулай, шумо ҳечи намерава, ягон сум намера, на гуфти гапҳо да лайкаш пул мера, на да комментарияш. Нем духтаро, дастгирра фаромӯш накунед, дастгири шумо пешравӣ мебошад. То охири влога ҳамроҳ мебошед духтаро. Ана духтаро, шакаробам тайёр шуд. Ҳозир шишта ҳама каса ужин мекунем. Ба мо иштиёетон. Иҷо боша духтаро, олуча харда будам. Нисфша гирифтам, варенӣ кардам, нисфша варенӣ мекунам, варенӣ накардам, ак мекунам. Нисфша компот, нах олуча шуштум. Дар рӯи дастархон тунук мекунам. То банком пар шуда, и ош хела мепарада. Ба ҳамҷои ади савола ҷавоб метаҳем духтаро. Оиди видеои пештара, пешаи влог видео пафта будам, я влоги пештарада. Барои очаҷонымда рӯзи гузаштагишон буд. Ҳамрӯз гузаштагишонда ош кардам, тақсим кардам. Худоҷон дар даргоҳаш қабул куна. Бисёр савол шуд дар ҳамаи комментария. Очатон чӣ касал буд? Чо карда буд очатон? Не духтаро, очам касал набуд. Очам бе ҳичи. Яъне ки дар рӯзи Хурсандимон ира беҳад гуфтан чихел қинда. Тӯй доштем. Тӯи хоҳарчам буд. Очама 4 солда дидам. 2 рӯзак дидам очама тамом. Рӯз шанбе якшанбе тӯй доштем, ма ҷумъа фуромадам. Ҷумъа саҳар фуромадам. 4 солда. Хай рафтам. Хай кору бори хонада. Хай ту як гузаронем, ҷумъа ту як шанбе гузарондем. Намедонам чӣ гӯям духтаро. Беҳад қинда гуфтанаш. Хулоса арӯса набурда рӯзи якшанбе арӯсда салон. Ман бозор рафтам. Хай ми тӯи чӣ хело камбудӣ меша, боз сразу мери бозор. Бозорда будам. Ҳамаи чиза худо дод. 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 Ҳамаи чиза худо д
бозоре кардам. Омадам ки очачону ғалтидагӣ да хона хоб я нимкати инфаркт задаиша яке бора бе ҳеҷ на касал будам, ҳеҷ набудам, сиҳат, саб сиҳат будам. Саб сиҳат будам. Михел хай балинса бурдем, оли шаҳр наёмада балинса бурдемша. Да кома ғалтан ҳамихел 2 рӯз да балинса хо рафтан. Якшанбе, душанбе. 2 рӯз да балинса хо рафтан, 3 рӯз ҷавоб додан. Ҷавоб додан, 3 рӯз овардем. Нимихи духтаро. Раҳмат ҳаматон да барои суханои нектон. Худоҷон ҷоашон ҷаннат шава. Бисёр одамо ҳамихи да ғарибӣ будиян. Очошон гузаштагӣ Худо ҷои ҳама модаронро ҷаннат кунад. Аз сари кавсар сероб кунадшона. Раҳмат ба ҳаматон.
надыхтаро инҷо боша банкро рӯжи маҳкам карда гирифтам, хипару кардам то пага саҳара хиндакша барогардон мекунам. Нисфи дигаша барои варенӣ карда тар карда мондум. Пага саҳар ба меҷӯшонам. Ҳамин шуд духтаро влога ба охир мерасонам. То наворҳои оянда дар паноҳи Аллоҳ бошед.